Салом алейкум ба ҳама дӯсто бародаро. Хуш омадем ба канали Азам блог. Ман ҳастам бо шумо чун ҳар вақта Азам Тавоев. Видеоролики имрӯзаи мо дӯстон мисли ҳар вақта дар бораи ҷинҳо аст. Марҳамат дӯстон, касе ки дар ҳамин видеоролик интерес дорад, шавқ дорад, дӯст медорад, тамошо кунад. Ва касоне ки бародаро аз хеле роликҳо метарсанд, ба о совет метавонем ки тамошо накунанд. Хуб, мо бошад видеоролика сар мекунем. Тайёре дӯстон? Рафтем. ман боварӣ дорам дӯстон ки агар касе аз шумо ин видеоро то охираш тамошо кунад, аз тарс дар ҷояш шах шуда мемонад. агар касе ки наметарсад, марҳамат видеоро то охирша тамошо кунад. агар ғайрат дошта бошед. Ну нахер. Отец. як шахс дар шаби хобаш намебарад ва камерашро гирифта ба берун мебарояд. аммо вақте ки ӯ ба берун мебарояд, дар берун ӯро як чизи хелоан бадҳайбат ва тарснок интизор буд. ва ин шахс метавонад ин чизро бо камераи худаш ба навор гирад. ин ба чӣ монанд бошад, ягон кас то ҳол намедонад. ӯро бингаред дӯстон, дар сараш биге мӯҳ нестаям мешавад, барое ки пеши сараш мӯҳ дораву қафояш не. ва рӯяш умуман ба одам монанд нест. ва аз ҳама чизи аҷоибияш ин аст ки дар пушти ӯ чӣ аст? Ин латтаи сиёҳ. лекин бародаро дида истудаед ки овози ӯ чӣ гуна даҳшатнок ва баланд аст. ин видеоро бошад дӯстон, ду кӯдак дар ҷангал дар вақти тамошо карданашон ба навор мегиранд. онҳо ин ҷонворҳоро вақте ки мебинанд, камераи худашонро бароварда инҳоро ба навор мегиранд. ва аз ҳама чизи аҷоибияш дар он аст ки инҳо ба гуфти одамҳо дар ҷангалҳо бисёр ҳастанд. барои ҳамин касе ки дар ҷангал аст, худашро эҳтиёт кунад. чӣ хеле ки дида истудем дӯстон, ин чиз хелоҳан ба духтар монанд аст, лекин пойҳои ӯ бениҳоят дароз аст. аммо вақте ки ин камераро ба сайтҳои интернетӣ мепартоянд, ин ҷангалро полисҳо аз назар мегузаронанд, вале ягон чиз пайдо карда наметавонанд. чизе ки ҳоло шумо мебинед дӯстон, инро бовар карданаш хелоам душвор аст. як ҷавон манзараро ба навор мегирифт, аммо дар вақти ба навор гирифтанаш бинед ки дар камераи ӯ чӣ афтод. чӣ хеле ки мо дида истудем дӯстон, ин шахс чизеро ба навор гирифт ки ӯ ба мисли на ягон таҷҳизоти парвозкунӣ мебошад ва на ягон техника. ва ин гӯё ки аз таги замин баромада буд. ва баъд аз якчанд дақиқа ин чиз боз худаш нобуд мешавад. ман дар ин бора дӯстон ягон маълумот надорам. савол ба шумо дар ин бора чӣ фикр мекунед? фикрҳои худро ҳатман дар комментария нависед. ва бо ҳамин видеоролики имрӯза ба анҷом расид дӯстон. бовар дорам ки видеоролик ба шумо писанд омад. ба кам ҳатман подписатсия карда занг-галочаро пахш намоед, то ки аз баромади видеои ояндаи мо бохабар бошед, чунки дар оянда шуморо видеои беҳтарин интизор аст. хайр дӯстон, то видеои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.